салом духтаро созед нағзен саломати хубай медонед ма барои шумо имрӯз двойка тройка ва киртаҳои фасони идонара нишон метиҳам. Марҳамат бори новинкае касе дар корай биёен бозори Корвон тарафи пажарка 1-12 112 магазин рияди магазинаи шишагӣ. Марҳамат духтарако ҳозир якта коллексияи навшона нишон метиҳем. Бинен чӣ хел тобистона баҳорона двойкаи хушрӯ омадагиай нархошона ма шумода мефаҳмонам. Мана и двойка чанд сомон? 450 сомон. Материалш ҳам қасса букакай духтаро тобистонадаям ба ҳазур мепӯшен. Ина касоне ки двойка гуфта буданд ҳатман биёен. Ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. Каси дар кора нависен шуна доставкатон кунанд. Ази ду рангая? 3 ранг будай, 4 ранг будай духтаро. Ина ози ҳар чорша бинен чихи рангои хушрӯ бад материалакошон фасонай. Медонам ки бисёриҳам хе двойкара нағз мебинанд. Маям хидмам двойка пӯшира нағз мебинам. Сабукак ба ҳазурак. Ина марҳамат метонен ки омада харидорӣ кунен духтаро. 450 сомон. Бо ай пеш биёен ягон муомила дора. Ёки нависен шуна бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. Ана баъдан ана и моделе ки хучон пӯшидагиам духтаро и тройкаяй. Мана чандта рангай хушрӯ метова диден. Фасонак ишам 450 сомона. Кори дастӣ дора духтаро. Мана 450 сомон. Танада аҷоиб хушрӯи материалшам хис баяй. Фасон меиста. Мана ана остинакош органзай подклад дора маҳкамак. Ана ин намуд ранги джинсан ино духтаро. Иам двойка. Иёш чандан? Иношам 450 сомон. Мана касе дар корай духтаро биёен сабзш фасон бо ози сабзшам нишон метиҳан. Ина беҳтарин модело барои шумо. Размерашон чӣ хела меёра? Стандарт буда, яъне то 54 ба ҳазур размер мешава. Мана бинед джинсакай хушрӯчай. Ина биёен духтарако бухтонай пеш бинену баъд метонен ки харидорӣ кунен. Баъд ана хеле киртачои хушрӯ бадян киртои хушрӯ. Мана касе дар корай материалошон фасонак паплинакои хушрӯ. Нархш чандай? 350 сомон. Мана бинен чихи моделакои оригинал. Ина киртои фасон. Хоҳен агар киртои дошта бошен ки ҳеҷ ке надошта боша ана миҷа биёен бори новинка овардагиян. Киртоҳошон фасони бадай ҳозир ҳамаша якта ба якта ма шумода нишон метам. Ина нигоҳ кунен белмандо паплини белмандояй спорт стил. Мана модели новинка. И чанд сомай? 350. Ана бад сангчадор касе сангчадор дар корай. Ана иё ҳастай. Ишам 350. Инам 350. Мана модели нав. Ҳатман биёен духтарако. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. Бадане киртоошона бинен чихи хушрӯ стили турецки. Нархиш чандай? Нархи кирта. Ишам 350 сомон. Бо арзон мешавада. Духтарако кадом нархе ки дида истодаен бо ай пеш биёен инора ҳатман бо арзон карда пешниҳод мекунанд. Ина модела чанд мекунен? Ипека бинен духтаро 750 сомон хушрӯгиша бинен. Мана ду расветка хеле ипекоз ягонҷода навор накардам. Ишам фасон диден? Ишам фасон. Ана 750 сомонӣ. Ана баъд бо ҳастай аз дигар модело. Мана паплинакои дигар хел ё чандан? Мана инор 300 сомонӣ метиҳан. Мана диден белмандояй паплинак сабукак метонед барои ид харидорӣ карда пӯшен духтаро. Ана и сангчадорои боло чанд сомай? Ина сангчадороро диден 350 сомон. Ипекои глянцеви чи? 700 сомон. Ана хеле ипеко ҳастай 700 сомон. Мана хушрӯ киртоошон бисёрай духтаро. ҳозир бо дигар моделорам нишон метам. Чанди распродажа? Мана духтарако ина киртоша бинен 200 сомон. Мана 300 сомон 200 сомон штагиай. Аз распродажоям метонен омада харидорӣ кунен. Мана кирта распродажаам бисёр дора. Фасонан киртоошон. ҳатман биёен тамошобино. Беҳтарин навор.
بهترین نوار گفتستم بهترین لباسو مانا ایشا بینین ایم راست پراداژا 200 сомон мана ишам бинен духтара чӣ хушрӯча 200 сомон мана материал шо наҷоибот мана чанд та расветка душтай 200 сомони ида киртай хушрӯ мешавад духтаро варианти арзон гуфтеста бошен ина биёен ана ина мудоям ҳаст иёям 200 сомон ана баъдан духтарако ҳаст аз анаи модело ина ёра нишонтен ина ё ин диски вариант омадай ҳамаш кори дасти мана духтарако моделои аҷоибот ё чанд сомон 480 сомон ина кори дастиян духтаро ина ин диски вариант каси дар кор боша ҳатман биёен анами нуқтаи савдода ҳастай як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза байни якму дуюм дарвоза мешава 112 магазин икрташам фасон платья иш чанд сомон 550 сомон ки хушрӯ духтаро на каси платья кофтеста буд бинен чӣ варианти фасон овардиян платьяра ана баъд бо ҳаст дариҷа дигар намудо ё 350 ана анаи вариантҳо 350 сомон мана духтаро иҷада бо абайҳошон арзон кардагиана 600 сомони ина абайҳошон ини арганзо чи ина ино 650 новинка айё 350 сомон ана баъд анаи ваё хушрӯ рангакои баҳорӣ духтаро рангакои тобистона бисёр ҳамфасонак ё чанд сомон 350 сомон духтаро аз и чанд та гилай ина агар дар кор бошад биёен гилои хушрӯ дора ина расветкоша нишонтиёнтона ина бинен чӣ гилакои хушрӯ дора фасони бадан ана арганзое ки гуфтем ина минояна тройкаян 650 сомон касе тройка мехост биёен барои ид аз анамино харидорӣ кунен иҷада абая бисёр доранд ҳамаша распродажа кардагиан ина бори дубай распродажа кадомеша ки гирен 600-650 сомон нархошон бо ҳамаш кори дастияи тамошобино ҳамаш фасонан ана биненда аҷоибот ё чандан 600 сомон ҳамаш кори дастӣ духтарако ай пеш нишонтон дидим ба ҳазур тамошо кунен мана иша бинен бо ишам ҳам хеле размеро ҳастай ба ҳазур омада бинен ба духтаро нигоҳ кунен иққа шарфҳои хушрӯ доранд маечниай ҳамқа материалошон фасон и чизошона бобинен узорошона бинен чӣ узорои хушрӯай ҳамаш бори новинка барои шумо духтаро ина каседа шарф дар корай ҳатман биёен анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен ина моделҳои новинка ҳамаш мана кори дастӣ 80 сомона ҳамаш 80 сомониян мана ҳамаш 80 сомонӣ ира бинен чӣ хел расветкои хушрӯ дорае мана ё пад намезанана ина хушрӯ будай мана духтаро расветкоша бинен 80 сомонӣ инаи моделиш бо новинка моделиш фасонак чанд та ранг дора рангҳои беҳтарин ҳастай ба ҳазур биёен инамхе шарфакои хушрӯра харидорӣ кунен ина иҷашам бинен гилиш бо гули хушрӯ мана расветкои беҳтарин ҳатман духтарако омада аз наздик бо тамошо карда харидорӣ кунен